برادرها و برادرای موجی اکا و اپاها من سفرعلی رجبعلی ایران ناحیه گوسه من طول 4 سال شده این دیوالیت من رو گشته میتونم نه فرگشته و کلیاسکا گرفته رو من مردنگیم پیشود نمیره و دخچکم شلنگ دارم در یک ما 5 مرتبه علیش میکنم اینا برادر رو ببینیم بخشش زیاد که با نگه که درو میگنم نه ها من چیزا در یک ما تا جوش میاد که 6-7 مرتبه علیش میکنم سیم карата операция мтсан хачак манеява миён ма операция мтсан сим карата ина бу миён ма ишон метавонам ҷара сим карата ду бор операцияш кардем на сим карата операция мтсан дар шаҳри ҳиндустон маро ҳозирашонам балинса физичен рӯи кардем ки як курсия лечен бигӣ ки барои неврия то гиза мардагия чишлагия барои невриёра акаҷоном апаҷоном ман ака некилша як хоҳиш кардам ки як видеом кунем наворум кунем дар ютуб партен дастгирим кунем барои ёрдам кӯмак кардан ака некилшо не нагуфт ман чанд ҷо дар жалобса ҳамтари блогерора гуфтам не гуфтан ами ака некилшо худо барака шуда бале гуфт гавмона гирифт як така дем так канитари ашта бародари азизи кӯмак мекарди гуфтам ки дар картаи алифаш нашли сайсму гузаронда карта душанбе сити видео мо як боида пешаки видео кардем бахшиш зиёд узри зиёд ки ман димбора видео мекунам ки ба карта душанбе сити яиш уш алифа карта душанбе сити мебошад аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки аз барои аллоҳ ва хотири аллоҳи меҳрубон қудрати тавонуниро кӯмак мекунем қадаме ки қудрат тавонаи дошта бошем ки надоштем як ҳафтаҳои мо сифориштам акаҷоно ва апаҷоно ва тавонуниро аз барои аллоҳ давом гузарем қадаме ки ҳарвардиҳо мегӯям қадаме ки дамо ки ғарибиян дар гиҷаи боши нашон аллоҳи меҳрубон ёрма дастгор ҳастам бошам ба чӣ нияти орзуи вақт дигин ғарибӣ гузариёру метавонем хоб қатидоши хадам кӯмак кунам ҳамеша дар киҷаи боши надошем ёрма аллоҳи парвардигор соҳ саломат ба пеш падар модар кунад ман фарзандотам сиҳат саломат барҷоям апаҷоном картаи ман ба номероам пайваст мебошад ба номерои 918-1807-11 пайваст аст баъд нами бародарое ки дар таи канитария нависонда ки мо дар карташ шуд партофта натонистем ям картаи дия бивагу душанбе ситиё спербанк мо на душанбе сити ёфтем ай худи худамон ҳаст кадомет ки боваритон намеояд марҳамат ба ҳамин номерои вавилонам сахранид ки имо ватсап дорам ина марҳамат занг занем бо вазъиятҳомо ишонтон метавонам илтимос хоҳиштон